салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. сар мекунем. ин даста фақат як ҷои холӣ аст. гап сари Манчестер Юнайтед меравад. Салоҳ ин дастаро бо 2 голи задааш ба қатл расонид ва силсилаи беголҳои худро хотима бахшид. ин яке аз беҳтарин бозиҳои дастаи Ливерпул буд. онҳо Манчестер Юнайтедро бо ҳисоби 4-0 шикаст доданд ва голҳо бо пойҳои Луис Диас, Садио Мане ва Муҳаммад Салоҳ зада шуд. дар қисми аввал Салоҳ мисли раъду барқ аз канори майдон давид ва паси головари зебое ба Луис Диас равон кард ки ин гуна пасро дар забони мо нони тайёр мегӯянд. фақат Диасро лозим буд онро бихӯрад. дар дақиқаи 22 Садио Мане боз чунин нони тайёрро ба Муҳаммад Салоҳ дод ки мисрӣ онро ба гол табдил кард. дар қисми дуюм Манчестер Юнайтед андак фаъол шуд ва ҳатто як зарба ҷониби дарвоза равон кард. дар қисми аввал онҳо тамоман зарба назада буданд, аммо Ливерпул ҳисобро то торумор бурд. агар ба омори бозӣ назар кунем, пас Манчестер Юнайтед ба 12 зарбаи мерсисайдиҳо ҳамагӣ бо 2 зарба ҷавоб гардонидааст. фоизи идоракунии туп ҳам 29/71% ба фоидаи Ливерпул шуд. дар оморҳои таърихӣ низ Манчестер муқобили Ливерпул нишондоди нанговареро ба қайд гирифт. Манчестер Юнайтед дар масири таърихи вохӯриҳо бо Ливерпул ҷамъоҷамъ 76 гол ба дарвозаи худ сар додааст ки ҳоло дар рӯйхати дастаҳое ки ба дарвозаи девҳои сурх зиёд гол задаанд, Ливерпул бо 76 гол дар ҷои аввал меистад. шумо гумонам медонед ки дар Премер-лигаи Англия Манчестер ва Ливерпул рақибони азалианд ва ин бозиро классикои ин чемпионат ҳам ном мебаранд. Манчестер Юнайтед аз Ливерпул 9 голи беҷавоб дар мавсими 2021-2022 хӯрдааст ки онҳо дар 2 бозӣ наметавонанд ақаллан ба ҳадди 1 гол ба душманонашон дар муқобили 9 гол ҷавоб гардонида бошанд. бозии аввал 5-0 буд ва инак 4-0. аз ин бармеояд ки Ливерпул андак суст шудааст. он дафъа 5 гол, вале ин навбат 4 гол. Гари Невил, собиқ бозигари Манчестер Юнайтед, болои сӯхта намакоб пошид. ӯ дастаи қаблиашро танқид кард ва ҳамагон ба ӯ розӣ шуданд. ӯ гуфтааст ки бозӣ бо Манчестер Юнайтед ҳоли ҳозир осонтарин рақобат ба ҳисоб меравад. бозиҳои Манчестерро 42 сол шуд тамошо мекунам ва аз ин баъдашро надида будам. ин даста дар чемпионат фақат як ҷои холӣ аст. бозингарони назди Дехеа умедбахш нестанд. бозингарони он ҷо ҷисман пурқувватанд, вале дохили майдон гӯё барои сайру гашт даромада бошанд. дар ягон мавқеъ хуб бозӣ намекунанд, гуфтааст Гари Невил. акнун биёед беҳтарин бозингари ин дидорро ба фарзияи худамон муайян мекунем, чун дар шабакаҳои маҷозӣ мардум наметавонанд аз миёни Муҳаммад Салоҳ ва Тиаго Алкантара, ки дар ин бозӣ ба қавли даҳшат буд, якеро интихоб намоянд. ба андешаи ман беҳтарин бозингари дастаи Ливерпул Гари Магуайр буд. шумо чӣ мегӯед? Салоҳ ҷамъи йога. ӯ 2 гол зад ва бо сабки дарах аз он истиқбол гирифт. ӯ баъди 8 бозии бидуни гол ниҳоятан 1 бора 2 гол зад ва голи дуюмро бо сабки йога истиқбол гирифт. ин сабки рост истоданро дар варзиши йога врикшасане мегӯянд. Салоҳ бори дуюм аст ки бо чунин сабк аз голи задааш истиқбол мегирад. 3 сол пеш низ ӯ бо чунин сабк глобалои мухлисон рост истода буд, вале он вақт Челси ҷабр дида буд. ба суоли он ки чаро ӯ бо чунин сабк истиқбол гирифт, Салоҳ хеле оддӣ ҷавоб дод. ӯ гуфт ки ман ба варзиши йога машғул мешавам, ин бар сари ман ҳамон вақт пайдо шуд ва ман чунин кардам, иброз намудааст Муҳаммад Салоҳ. ба андешаи муаллими мактаби йога Эми Стабс, Салоҳ ба ин мухлисони Ливерпулро фаҳмонид ки ӯ дар Энфилд реша гирифтааст ва дастҳо пеши сина маънои онро дорад ки ӯ ба кулли мухлисони футболи дунё эҳтиром мегузорад. ин 2 гол барои Салоҳ барои чанд нишондоде қимати алоҳида дорад. ӯ силсилаи беголҳои худ ки 8 бозиро ташкил медиҳанд хотима бахшид. дар ин марҳила мисрӣ натавонист ки ҳам дар дастаи Ливерпул ва ҳам дар мунтахаби Миср гол зада бошад. ҳатто дар бозии интихобии ҷоми ҷаҳон муқобили Сенегал аз уҳдаи иҷрои пеналти набаромад. мисле ки замонҳои охир дар карьераи футболии ӯ як нав рукӯъ ба назар мерасид. аммо Юрген Клоп ба Муҳаммад Салоҳ бештар аз кулли мухлисони сайёра боварӣ дошт ва ҳатто гуфта буд ки чунин марҳилаи беголӣ бадӣ надорад.
маро вақтҳои охир ҳолати ҷисмонии ӯ нигарон мекард ки дар ин маврид корҳои зиёде кардем ва хушбахтона мушкилӣ паси сар шуд. дар бозии муқобили Манчестер Сити Салоҳ ғайриоддӣ буд. марҳилаи гол назаданҳо пушти сар мешаванд, гуфта буд Юрген Клоп. акнун вақташ расид ба Салоҳ яку якбора ба дарвозаи душмани азаливу ашадӣ 2 гол мезанад. ҳамчунин бо ин нишондод ҳамакнун муваққатӣ ҳам ки бошад, Ливерпул дар садри ҷадвали Премер-лигаи Англия аст. Сити барои он ки ба мавқеи худ баргардад, бояд дар хонаи худ Брайтонро шикаст бидиҳад. дуои баъди намози кулли мухлисони Ливерпул ин бохти Манчестер Сити аз Брайтон хоҳад буд, ё не? мухлисони Ливерпул ва Манчестер Юнайтедро аниқ дӯст гуфтан хато мешавад. ҳатто онҳо душмани барҳақи якдигаранд. аммо дирӯз ягона рӯзе дар таърих буд ки онҳо барои 1 дақиқа бо ҳам муттаҳид шуданд. пеш аз бозӣ мухлисони Ливерпул ҳушдор дода буданд ки дар рафти рақобат хотираи писари навтавлидшуда вале аз дунё рафтаи Криштиану Роналдуро пос медоранд. онҳо ин корро карданд. дар дақиқаи 7-уми бозӣ мухлисони Ливерпул ва ҳамчунин мухлисони Манчестер Юнайтед маросими кафкубӣ ё худ эҳтиромгузорӣ ба хотири ғам ва азодории футболбози Манчестер Юнайтед Криштиану Роналду гузаронинданд. онҳо ҳамчунин ба ин мусибат суруди машҳури хоси дастаи Ливерпул ё аз нева волк элонро сароиданд ки сатри шеър ба забони тоҷикӣ ту ҳеҷ гоҳ танҳо нести тарҷума мешавад. ҳатто касе аз мухлисони Ливерпул футболкаи рақами 7 Криштиану Роналдуро ба худ овардааст ки чунин эпизод на ҳар вақт дар Энфилд такрор мешавад, вале вақте ту футболбози бузургӣ ҳатман туро дар хонаи душманат ҳам қадр мекунанд. ҳатто Юрген Клоп иқроран ба нобиғагии Криштиану ва мусибати бар сари ӯ омада каф мекуфт. ёдовар мешавем ки рӯзи гузашта Криштиану Роналду дар саҳифаи инстаграмаш аз он хабар дод ки аз дугоникҳои навтавлидкардаи ҳамсараш Ҷорҷина Родригес якеаш зинда монд ва дигараш аз дунё даргузашт. мо чунин рӯзҳои сахтро паси сар мекунем. духтараки навтавлиди мо ҳатман аз буданаш ба мо нерӯ мебахшад ва хурсандиҳои зиёдеро ҳадия месозад. мо аз кулли табибону нафароне ки барои чанд рӯз заҳмат кашидан изҳори миннатдорӣ мекунем. писари мо, ту фариштаи мо ҳастӣ. мо туро абадан дар ёдамо нигоҳ хоҳем дошт, навиштааст Криштиану Роналду. мухлисони Манчестер Юнайтед ҳам ба мухлисони Ливерпул ваъда доданд ки ба наздикӣ аз як фоҷиаи 33 сол пеш бар сари Ливерпул омадаро пос хоҳанд дошт. тибқи оморҳо миёни мухлисони Ливерпул ва Манчестер Юнайтед дар таърихи башарият аввалин бор аст ки эҳтиром гузошта мешавад ва инам ба хотири нобиғаи футбол Криштиану Роналду. фақат бузургон маҷбур мекунанд ки ба онҳо қоил шавӣ. мо дирӯз дар мавриди як духтараки рус ҳарф зада будем ки чӣ хел ғайриинтизор дар як лифт бо футболбозони машҳури ПСЖ сафар кардааст. ҳамагон аз ин духтараки рус шарҳи бештаре интизор буданд ки чӣ гуна бо онҳо рӯбарӯ шуд. ӯ ниҳоятан зери акси ворид кардааш ки ҳоло наздики 200 000 мақбул ё лайк гирифтааст, ин ҳодисаро шарҳ дод. ӯ гуфтааст ки ин дар Фаронса ба миён омад. ПСЖ ба Марсел бозӣ дошт ва ман дар як мусобиқаи голф иштирок мекардам. вақте мусобиқаи ман тамом шуд, ба меҳмонхона баргаштам ва хостам ба толори варзишӣ рафта тамрин намоям. ман дар ошёнаи дуюм зиндагӣ мекардам, ПСЖ дар ошёнаи сеюм. ман дар лифт савор шудам ва тугмаи поёнро пахш кардам, аммо лифт ба боло рафт ва вақте дар боз шуд, пешорӯи ман аллакай як даста одам буд ва онҳо як ба лифт ворид шуданд. онҳо бо ҳам хандиданд ва ман ба Маркиньос ба забони фаронсавӣ барор хостам. рости гап ғайри Месси, Неймар ва Мбаппе ҳеҷ касро нашинохтам. Рамосро дида гумон кардам ки кадом масхарабозе аст. ман онҳоро гуфтам ки зид нестед акс бигирам. яке аз онҳо гуфт зид нестем, фақат тезтар бигир. ман бо онҳо дигар гап назадам ва худро хеле бо тамкин нишон додам, чун медонам ки онҳо мушкилиҳои зиёдеро бо мухлисон доранд. ин гуна мухлисӣ ба тамкин боварӣ дорам ки дар ҳаёташон надида буданд. аз муносибаташон маълум буд ки Месси, Неймар ва Мбаппе бештар миёни худ шӯхӣ мекарданд. онҳо бо ман хайрухуш карданд ва ҷониби ошхона рафтанд, гуфтааст Марта Силченко. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.